Ҳамада салом. Аҳмадҷон, салом бигӯ, привет бигӯ. Мо ирӯз берун омадем, барфа бине, чӣ хел барф задеста. Эмомалӣ мараби, Эмомалиҷон, салом бигӯ. Ха, барф. Хе, Аҳмадҷон, рафтӣ? А, либосото чӣ кардӣ? Чиркин кардӣ, бора бутак, барфото бутак. Ай, барфи хушрӯ, ина ҳама ҷо сафед. Оҷо намеша, нигоҳ ки чӣ хел барфай, бачаҷон. Рафтем, магазин мерем, тамошо бикунем ба миёем. Охир ба детский площадка миёем бо. Магазин омадем, ина. Чӣ харидӣ? Хеле бозича бухарид ку. Якаби қалак чизе дорад дуруш. Амира, чӣ ту мегирӣ, Аҳмадҷон? Ина, духтаро, мо хона омадем қати кӯдако. Ай магазин аллакай бегаҳ шид. Ҳамқа кӯдако дар магазин ғам додан, намондан ки ягон чӣ бихарам. Якта ина ози омадам, нав чой хӯрдем, корома кардам, камтари ҷора ҷамъ кардам, хомшӯрбо ина андохтам. Дадашқа гӯшт харидак, гӯшти торикайхе, гӯшти гов харид. Бо мана я печеньора харидак, печеньои бомазза. Аллакай ҳуй кардам, хӯрдам. Печеньора харид додармона. Печеньо хеле пирожное харидем. Талерка Аҳмадҷониша газидай модай нахӯрд, сер кард. Авқотшон додум на. Ба либоси харидагӣ мози якта либос харидам, тамом. Дига успеть нашед ки дига ягон чи бихарам. Сумка хариданӣ будам, якта туфли дига маъқулам шид, размери 38 буда, 37 надоштиям. Хагани маъқулам шид, хушу лодочка классический, хушу. Ҳа, бо нагуфтам, ана хеле кофе сар аллакай хӯрдум. Медонед, духтаро, ҳами хел омахта шудагим кофе хӯрида, ки бе кофе намеша. Даже як рӯзда ду бора мехӯрам. На, нав ами саҳар ҳуй кардем, дига намехеле, ина ҳуй кардамша. Неки имрӯз як бор хӯрдам. Хел кофе да омахтаем. Шуморам намедонам, як рӯза ду бора мехӯрем кофе. Чӣ омахта шудам. Баам хеле писта гирифтем, бо намедонам чим чиз дигаам гирифтем, да ӯ тараф мондагӣ. Намехе. Ай, Малҷон, чӣ кор кардисен? Бо либосоша кашида, диде, фақат либосоша мекаша, белибос мегарда. Бачаи ман чӣ қа ғам дода ками. Аҳмадҷонам ғам дод, ишам ғам дод. Хона рафтем да, хона рафтем, намондан ки як ҷура бинӣ, як ҷо бигардӣ ба торговый центр. Аллакай шӯрбои маам тайёр шуд. Салом, духтаро. Аллакай як рӯзи дига гузашт. Дина ма магазин рафтем, ҳамин чизоро харидам. Дина нишон дода натонистам, инаки ирӯзаш нишон медиҳам, ки чӣ харидам, нахаридам. Анами бастаночкиро ма харидам, бинем. Дарунаш ҳамихе пашм дорад. И 1000 сом, дар дигар магазин 2999 сом, а дигар магазинда 1999 сом. Якта ин бастаночкиро гирифтам. Бо чӣ гирифтам? Манаи брука гирифтам, брук қатъи чизаш. Кофточкаш комплекта. Нехе. Ой. Инамехе, духтаро, нигоҳ кунед, осинош ҳама дарози кушодай. Пешаш полностью маҳкамай. Ира ма 2000 чанд сум да гирифтам? 2513 суми русида да? Не. Ҳоли бема коғази дигариша будам. Чанд сум гирифтам? Коғазша куҷо кардам, намедонам. 2500 не. 500 қариб 500 чанд сум дада, 2550 сум да, ҳамин қадар. Ҳамин қадар гирифтам, медонед чӣ? И ана иҷаш замок дора. Қати иҷаш хе маҳкам мекунӣ, ранги комбинзон мешавад. Хе маҳкам мекунӣ, ранги комбинзон мешавад. Не ки мада як чизаш маъқул нашид, ки мада кофточкаш маъқул шуд, магарам ки қати ягон юбкаи кушод пӯшум. А брукшо боша, қати ягон кофточкае ки поёнтар, кофточка поён бошада, то мисол айзону болотар, не ки аймиён поёнтар дарозиш боша. Барои чӣ ки намефурам, хеле ҳам танг пӯшӣ, ҳам чӣ намефурам. Бароям кофточкаш, барои кофточкаш чӣ қадр маъқул шуд, бароям ха гирифтам. Ки кушод, пеш маҳкам. Чӣ хел қинаю либос да ҳамиҷа, да ҳами Россия мисол ёфтанаш, ҳама ҷош маҳкам, поёнаш кушод, як хелеш дарозай, остӣ надора. Намехе. Айра ма қати анаи кофточкара ма қати инаи юбка пӯшиданем. И ҳам юбка ҳаю, ним юбка, ним брюка. Бинед, духтаро. Ина. Ҳозир намедонам, метоба, наметоба. Ина. Нигоҳ кунед, поёнаш ҳам чӣ қадр кушода, ягон ҷод маълум намешавад, а фақат почаш ки ранги манжетай, не ки беҳад ниҷаш маҳкамай. Ҳам ранги юбкай, фақат почаш, ҷои почаша ранги брюка дагиян. Ина. Анами қати мегӯм ҳамира пӯшум, чӣ қадр кушоди хушрӯ местада, ягон ҷод маълум намешавад. А брюки ира қати ягон кофточкаи кушод мепӯшум. Ҳаста. Ирам харида будам, ира ҳозир тамоман напӯшидам. Ира ай сайти мусулманский сайт ҳастай. Як духтара гуфтам, 1500, 1600 сум буда. Заказ кардан, заказ кардам, овардан мада. Ҳамон духта мада гирифт, овардам иқа пулда. Ирам ҳозир напӯшидам, чӣ қадр ки маъқулай, беҳад кушодай. Бибинед. Беҳад кушодай. Фақат ки бисёриш сиёҳай, ох мепӯшид, чӣ хелай медони худо. Мана. Мехе, духтаро, инамира харидам, қати ин ботинку босоножкиё. Бо инира харидам барои хона. Барои хона инами материалш марокканский мегӯянд, чӣ мегӯянд? Марокко харидам, инам хеле румолча барои хонада мекунам, берудакун не, хонада мекунам. Бо чӣ гирифтам? Ира 200 чанд рубл гирифтам. Қариб 300 сум. А ира перчатки доштум, бо перчатки гирифтам. Инам хеле цвети сирхай, гардовия. Инам хеле сирх, 249 сум да. 499 сум буда, 249 сумаш кардиям. Инам хеле, духтаро. Инам чиз харидем. Ирӯзашта. Инам харидем. Кем беҳад ҳамин шлёпкаҳо маъқулум шид. Ҳастаки хушрӯ. Аҳмадҷон. Ана, духтаро, ирӯз бо футбол. Ина бо деги ма авқот кардам, иқа бо чӣ кардам? Иқа гречка қати донаи зардак андохтам шона. Ҳада ҳада тез тайёр кардам. Ҳозир футбол мерем. Имрӯз бо футбол. Қариб тайёр шуда.